дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 шаҳри Хуҷанд бо иштироки сокинони маҳаллаи Чорчароғ ва гурӯҳи тарғиботчиёни мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Хуҷанд роҷеъ ба мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ мулоқот баргузор гардид. иттилоъ дода шуд, ки дар сохторҳои энергетикии мамлакат тамоми корҳои оғозгардидаи таъмир ва тадбирҳои назоративу профилактикӣ ба анҷом расонида шуданд ва аз 10 декабри соли 2020 сар карда интиқоли нерӯи барқ дар кишвар пурра ҷорӣ гардид. ҳамватанони азизи мо хуб медонанд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ ва махсусан солҳои охир дар соҳаи энергетикии кишвар таҳаввулоту дигаргуноҳҳои зиёд ба амал омаданд. пеш аз ҳама дар натиҷаи таваҷҷӯҳи хоса ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нерӯгоҳҳои барқии обии Сангтӯда 1, Сангтӯда 2, маркази дуюми барқу гармдиҳии шаҳри Душанбе, 2 агрегати нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва 10ҳо нерӯгоҳи хурди барқии обӣ сохта шуда ба истифода супорида шуданд. ҳоло дар асоси нақшаҳои тасдиқ гардида таҷдиду навсозии нерӯгоҳи барқии обии Норак, Хайроқум ва Сарбанд амалӣ шуда истодааст. ҳама ин имконият фароҳам омад, ки дар кишвар аз 14 январи соли 2017 мавҷудияти интиқоли барқ бардошта шуд. бояд гуфт, ки мо эҳтиёҷоти кишварро то ба имрӯз танҳо бо нерӯи барқи истеҳсоли худӣ таъмин карда истодем, ки ин албатта самараи татбиқи сиёсати энергетикии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ҷараёни мулоқот доир ба истифодаи сарфакаронаву мақсаднок ва боинсофонаи нерӯи барқ баромадҳо ироа гардида аз ҳозирин даъват ба амал оварданд, ки ба таври қатъӣ ҷиҳати пешгирӣ кардани исрофкорӣ саъй намоянд. аз ҳамаи шаҳрвардон илтимос менамудам ва ҳамчун модаркалон илтимос мекардам, ки дар зимистони сард аз рӯи меъёр сарфакорона бояд нерӯи барқ истифода шавад. ҳар як шаҳрванд ҷумҳурии Тоҷикистон бояд сарфакорона нерӯи барқро истифода барад. аз ин лиҳоз истифодаи мақсадноки нерӯи барқ, ки имрӯз яке аз масъалаҳои стратегии давлат ба ҳисоб меравад, аз ҳар як шаҳрванд ҷумҳурии Тоҷикистон муносибати ҷиддӣ талаб менамояд. ҳамчунин дар вохӯрӣ оид ба пешгирии ҷудошавии оилаҳо, гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, пешгирии бемориҳои сироятӣ, айёдати ашхоси яккаву танҳо ва бемор мавриди баррасӣ қарор дода шуданд.